таъссурот дар бораи консертам бисёр як лаҳзаи хотирмон ҳамон аст, ки аллакай консермейстер суруда навохтааст, аз сари ман, аз фикри ман ҳамон суруд парид аз ранге, ки дар ёдам намеёд. ҳам қадар кӯшиш мекунам, ки аввали суруд чӣ буд, дар ёдам намеояд. ҳаминаш ёдам намебирояд рости гап. Ва бисёр барои ман хотирмон монд ҳамин лаҳза. ва ҳатто ҳам ҳамин тамошобинон ҳам ба ханда омаданд, ки и барои чӣ нигор хаб кард ё чӣ шуда. ҳаминаш барои ман хотирмон монд ва бисёр хотирмон барои ман ҳамин консерт монд, ки ин якумин консерти ман буд, ки ман худамро ҳамчун овозхони академӣ бо вай кардам, пешкаш кардам ба мухлисон. ва бисёр ҳам ба тамошобинон писанд омад ин консерт ва ман бисёр хушҳол шудам, ки заҳматҳои ман барбод нарафтанд ва ин қадар 3 соле, ки ман сурудҳои академӣ омӯхта истодам, инҳо чӣ мегӯянд, кӯшишҳои ман бефоида набуд ва ман ҳамчун овозхони академӣ аллакай метавонам, ки консертҳои академитиам, чунки ман аллакай бисёр сурудҳои академӣ медонам, ария, романс ва сурудҳои бисёр қадимаро медонам ва ман бисёр хушҳол ҳастам, ки аллакай ҳамин хазинаи сурудҳои ман аллакай бою ғанӣ гардида истодааст. фаронса таъссуротам бисёр хуб буд. Дар он ҷо бисёр бо дӯстони нав пайдо кардам, бо одамони хуб ошно шудам, шинос шудам ва бисёр барои ман ҳаминаш хуб буд, ки чӣ мегӯянд, вақти манераи инсонора мебинӣ аз ҳар як давлат, чунки дар он ҷо 194 давлат иштирок кардам ва барои худам як дарс гирифтам. таъссурот ҳамин буд ва бисёр ҷои таърихиро ҳам дидам ва ҷаҳонбиниам васеътар гардид ва бисёр хушҳол ҳастам, ки ман ҳамин хел ҳамчун як ҷавони фаъол иштирок мекунам дар ҳамин хел конференсия, озмунҳо, фестивалҳо ва ҳамчун тоҷик, духтари тоҷик аз санъати тоҷик худмон, аз либосҳои миллӣ, аз ҳамаи ҳамин чӣ мегӯянд бойгарӣ, ки мо дорем, то қадри имкон дар хориҷа муаррифӣ мекунам ва ман бисёр худамро хушбахт ҳис мекунам, ки ҳамчун духтари тоҷик имконият дорам, ки дар тамоми ҷумҳуриҳо, давлатҳо, кишварҳо тоҷикистони худамро муаррифӣ кунам ва дар оянда низ ҳамин ниятҳоро дорам, ки чӣ қадар бештар то вақте, ки дар баданам ҷон дорам ва ҳамчун ҷавон як чӣ мегӯянд, ҳамчун ҷавон қудрате, ки ҳамин дорам, ки чусту чолокӣ дорам, ҳамчун ҷавон худо хоҳад, бо хости худо ҳамавақт мехоҳам, ки дар ҳамин муаррифгари давлату ватани худам бошам.